шарт мекунем ин хеле хонаи аҷоибро шумо дидагӣ набуден. Хонаи се ошёнага дар бинои навастройка дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. Бинед чӣ қадар манзараи зеборо аз тирезаи хона дида мешавад. Хона бо таъмири замонавӣ таъмин аст ва ин террасаи хона. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Домпеча ҷойгир мебошад, маркази шаҳри Душанбе. Аз ин тараф чорраҳаи Душанбе плаза, аз ин тараф Домпечат. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ. Дар назди бино боғчаи кӯдакона, ҷои истироҳат ва таваққуфи мошинам ҳаст. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Ин хона дар 9-ум, 10-ум ва 11-ум ошёнаи ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Худи бино аз 11 ошёна иборат аст дӯстони азиз. 11-ум ошёна ошёнае ки терраса дорад. 217 метри квадратӣ мебошад. Бениҳоят масоҳати калон аст дӯстони азиз. Бино албатта ки техпаспорт дорад. хона бо таъмири замонавӣ ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Ин буд якум ошёна. Мебуроем ба дуюм ошёна. Марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ва бонуфуз ҷойгир мебошад. Маркази шаҳри Душанбе. Аз тирезаи хона парчамро дида мешавад. Ҳама чизҳои даркорӣ албатта ки дар наздикии хона қарор дорад. Ин ҳуҷраи истиқоматӣ балконам дорад. Нархи хона бошад 2 миллион сомонӣ. Боз албатта ки савдо мешавад. Барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ва ин бошад террасаи хона, сеюм ошёна дӯстони азиз. Ва аз ин терраса манзараи бениҳоят зеборо, манзараи маркази шаҳри Душанберо дида мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар бинои навастройга гӯем хато намекунем. Ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.